Ана салом алейкум. Мардаме ки ранги ма дани мамин бекор шидагиам. Хонаи ма безор шидаи, ма хона безор шидам. Ба ҳамаи мардами тоҷик, кули тоҷик, Тоҷикистон беруна, дохили Тоҷикистон, ба ҳама гуфтанем, ки моҳи шарифи Рамазон як бор дига муборак шава. Даҳаи охирша Худо беморора шифои комил бида. Аз даргоҳи Худо умедворем, чӣ орзу ҳавасе дорем, дар дил ҷомаи амал бипӯшад. Дасти дуо во мекунем, ҳар як бемора шифои комил ато гардона. Чӣ гуфтем? Ай бекорира ҳамҷа репетитсия када майда майда гуфтам, кӯяк ягон чӣ бикунем. Хеле репетитсия кунем, меша ва мешава. Ҳамата чӣ гуфтанем? Дар ҳами карантин гуфти амо Алишер, ки дар ин хона ғел мезанам, дар о хона ғел мезанам. Хонаи ма безор шуда, май хона ҳайнам чӣ кор кунам? Як касам зангат намезана, ки гап занӣ ва як кор кунӣ. Чӣ кардеси? Ҳичи, гаштам дар ҳамҷа, хима дида, чишмаки ма чишмаки тика. Ту съёмка кардесай? Чӣ на? Хиди чикор кардеси, хита нигоҳ када? Не, оли ман репетитсия кесам, начиқидам оли ягон чира. О, чӣ хели репетитсия? Уна рафтеса як минуту чилу чанд секунд шуд уже. Э, не. Ягон гап гуфта будӣ? Не, фақат оли репетитсия доштам, ки табрик кунам гуфта. Мардума не, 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 мардума гуфтесадам, ки и да хона нагуфтам, навам тари гуфтанӣ будам, ки и да хона бенсера оно намеян ку бигардаки намекунан. Ҳамин репетитсиям хели репетитсия доштам, марда горили ягон чизи ба нагуфтам. Запись рафтесай. Майли, репетитсия дохи аюда надорам, мади канала реклама кунӣ. Канала реклама мекунам? Реклама обуна шавем меган куда ин дигаро. Ай бекори кади кори. На, дигарон будруем, подписаться кунем. Гуфтам ку так чикара пешниҳод кардам, ки канали моро реклама кунем гуфта. Ана як бор дига, бародаро, салом алейкум ба ҳамаи он нафарое, ки дар ин ҷаҳана, дар он ҷаҳан, мақсад дар Тоҷикистон, на Тоҷикистон берунанд, ғарибо, ҳама дар респект, Худо нигаҳбонтон боша. Гуфтанием, ки ҳами бародаро тасмим гирифтанд, ки мора гуфтанд, гуфтанд, бигена та реклама кунем. Мора гуфтанд, тура. Мара гуфтанд. Ахай, ман именно ма рӯи хотири ма, значит, рӯи хотири ма бидроин, ҳаму реклама кунем, ҳаму каналда подписаться кунем, дар канали бародаро. Номи каналаш чӣ буд? Подписаться кунем. Як соат ши гуфтез, ба худи номи канала бигӣ. Охи, дар нам канал подписаться кунем. Кадом канала? Канали Самар Қамар. Дар канали Самар. Э, беақли, канали хумон неста? Канали хумон, охи, бачо, када канали хумон нагу подписаться кунам. Хум канали хумон реклама, хумон реклама кунам. О, ай кина мекунӣ бу? Мекас мебарам. Э, бидрои тез канали мо да подписаться кунӣ. Ай, бо ман як соат фикр дорам, ки А то чӣ гап за подписаться? Чӣ кунӣ нагани? Обуна шавед. Обуна ше, баъд подписаться кунӣ. О, дахегам шабра торат. Рост мегум, охи, подписаться кунам, бигирам, дуран тамошо кунам. Биё, рафтем намоза. Тамошо шо бисёр шава. Тамошо? О, охи, ҳамро аввал пешакӣ маслиҳат кин, чӣ кор мекунам? Ох, ман ҷо медонам, ман пеш. Запись рафтеси, стоп накардӣ. Подписаться кардӣ не? Ай ҷо стоп мекунам?